маро падарам ба ин варзиш роҳнамоӣ кард ва ин фикри хеле хуб буд. Ман аз синни 9 солагӣ ба ин варзиш шуғл басидам ва ин риштаи варзишро хелоҳам дӯст медорам ва ман мехоҳам дар оянда низ инчунин ҷойҳои намоёнро дар дигар давлатҳо низ сазовор шавам. дар шаҳри Абудабии дар чемпионати калони ҷаҳонӣ иштирок кардам ва сазовори ҷои аввал гаштам. Аз ҳама ҳарифи пурқувваттарини ман аз давлати Россия буд, ки онро ман ба хол мағлуб кардам ва ман мехоҳам дар оянда парчамбардори миллати худ шавам. Баротов Муҳаммадсолеҳ тӯли чанд сол шуд ки дар намуди риштаи варзиши ҷиу-ҷитсу машқу тамрин карда истодааст, ки вақте ки хурдсол буд бештар усулҳои партериро, яъне лад додани даст, буғӣ кардан ва свипу ва гардонҳое ки типи қоидаҳои федератсияи байналмилалӣ таъсис шудааст, бештар хубтар назар ба дигар ҳарифони худ хубтар нақсар кор мекард. ғайр аз толор бо дар саҳро ва дар дигар машқҳои тамрини худро машқ мекарду ва омодагӣ медид, ки он аз гӯем хурдӣ меҳри гӯем шавқи дар ин самти варзиш хеле зиёд буд ва кӯшиш мекард ки аз ҳарифҳои худшон техникаи онҳо зиёдтар бошад, кӯшиш мекард ки аз ҳарифҳо пештар бошад.